салом алейкум дӯстони азиз, соза нағзани саломатиҳо хубай духтарако. имрӯза навори мо дар бораи шарфу рӯймолҳои тоза Дубай мешава. Марамат охири навора тамошо кунен. И тарафи пажаркаи сеюм даромадгоҳҳози ворид мегардем. Бо аз наздик ма шумода нишон метам бренди машҳури Халифа. Аз ин бренд ма шумода навор нишон дода будам. Магазини фирми нишонакшудагӣ буданд дар якум дарвоза. ҳозир бошад боз ҳам як нуқтаи савдои нави дигар кушодагианд дар анамин сеюм даромадгоҳ. ҳозир мерем бо ма хушрӯ када шумода нишон метим. Ряди магазинои шишагӣ духтарако мана нигоҳ кунед. 109, 108 ва 109 магазин мешава анами бренди Халифа. Мана нигоҳ кунед. Иҷода шарф, рӯймол ҳамаи чи ҳаст. нархи донаям доранд, оптовиям доранд. чизе ки дар кораи шумода метавонанд бо хучонда нависен. маълумоти бештара аз хучон пайдо кунед духтаро. На дӯстони азиз, мана магазини рақами 108 ва 109 бренди Халифа Дубай. Ассалому алейкум апаҷоно чаҷоно марҳамат. Ин як магазин нави худмона аптои магазинона ҳуи кардем филиали Халифа бренд Халифа. Фақат мо шарф румол накам ай 70 намуд дизайн наличи. Ҳар як дизайн 60, ҳар як дизайн 20 хели ранг дорем. Ҳар як ранг 20таи пачка дорем. Так что ина мебинем як набор мекунем нишон метем чи дизайнот наличи дорем. Бинависем номерои WhatsApp монда ҳамаша расмота дорем. Арганзои дубайски борои ҳамаш дубайски арганзои дубайски кам 20-30 ранг дорем наличи. Ана интихоб хулас мода беҳад бисёрай. Номерои WhatsApp мемонем кадомда дар кора оптом любой ҷо доставкамон бепулай тараф Фирегар, Ёвон, Ҳисор, Ванҷ, Россия любой тараф отправка мекунем. Отправка ай душанбе. Ина бо пачка нишон метавонам дар чидаги боромона. Но гуфтан намона ки мо бепосредник бинем санаирама паҷон як чиз ки реклама кунем. Бепосредник кор мекунем. Халифа Fashion Dubai бе ягон посредник бренди худмонай. Так что смело бинависед нархои пирашки арзонай. Ай ҳама бори қиматмон 150 оптомай. Ай ҳама бори қиматмон. Но гуфтан намона ки ҳама боромон борои Дубай. На бори узбеки дорем, на бори Хитой. Ҳамаш бори Дубай. Так что максимали видеоро дастгирӣ кунед. Шарфхаро, шарфпушода равон кунед. мушобинони азиз дариҷа бовар мекунед анам хе шарфу рӯймоли Дубай аз 40-45 сомон сар мешавад нархаш. аз ҳама қиматшон бошад 105 сомонай. бинед чихе хушрӯай ҳам рӯймолашон фасонай ҳам шарфошон хушрӯай чӣ тавре ки гуфтан ҳам дона ҳам оптови ҳаст. марамат бо омада аз наздик хитон бинен боварӣ дорум маъқултон мешава. як бори дигар такрор мекунем. ин навор аз бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза мешава 108 109 магазин. ина бо биён ай пеш бинен я намуд брендое ҳаст ки дига ҷуда ҳози ино буромадагӣ нестанд. и фасоно танҳо анами магазини Халифа Дубайда метавонед ки пайдо кунед. мана маълумоти бештар дӯстони азиз аз хучон пайдо мекунен. чӣ хеле гуфтан доставкашон беплай касе ки мисол оптум мегира. ина марамат муроҷиат кунен. маълумоти бештар аз хучон пайдо мекунен. инчунин тамошобинони азиз анам хе куртои фасон моли Дубай дорана нархои беҳтарин кати. Апаҷоно чаҷоно гӯдига салом алейкум. Куртои мо ба салон дуруға намегем, дуруғи нарз мебинем. Хатер ки дуруға намегем. И ҳама куртои узбекияй нархош да бозор ай ҳама арзон ба моай. 250 сомонак. Марҳамат. Полни духалата. ира духча бинен духтаро. ҳамаш пашрифи Дубай ая. ҳамаш моделои Дубай. Тайёр мекунем шумо да фабрика. Чизе ҳаст 249 сомон як сомон дига арзон. ина тамошобино 250 сомон. ин моделора бинен чихе бисёрая. ҳама намудуш ҳастай. мана абаяҳои ду тарафа, мана хе куртоҳои фасон, ҳамаш пашрифи Дубай. 249 сомон. кадомеша ки мегирен? ина ипекоям? Ипек ҳамин ипек муваффақат дар байни ҷуду дона мондаги хачаирам скидка мекунем. Марҳамат кадом мегира 650 сомон. инаи 650 сомон. медонед ки ино чихе қиматан нархи аслишон, лекин ҳозир аксияда 650 сомон пешниҳод кардаган. 649 сомон. ҳатман нависен духтарако. маълумоти бештар аз хичон пайдо мекунед. бинен охи ҳамаи чи доранд.
чи шарф руймол, чи киртои фасон бо ҳамаш качествошон беҳтарин ай. Мана ино бештар оптавико кати кор мекунанд. Бисёре аз савдогарон медонанд аллакай и бренда ки чихе бренди хушрувай, ҳам нархошон арзонай, дасти аввалай бори хичонай охидухтаро ҳам чи моделе ки ҳозир меброя ино доранд. бо оптавико кадомтон мисол агар хоҳем падвашум вкусам дизайн тайёр кунем, хостаги дизайнтона мисол мо да заказ кунем, мо ай Дубай худмон тайёр карда медурорем. Магазини мо кадомтон Дубай ам меравед, Дубайда дера ба магазинмон ҳастай номеромона мемонем Дубай искира алоҳа кунем кадомтон Дубай мегӯед. Кадом да Душанбе дар кор, нархои ҳам Дубай ист ки мо Душанбе да фурӯхтестем. Так што любой дизайн ҳаст, бо падвашум вкусам тоже готовим. беҳтарин диден тамошобино чи моделе ки шумо дар корай аз ами шарфу руймол метавонед ино да нависен, пешниҳод кунен, анами модели гуфтагии шуморо тайёр мекунанд. خلاص با همین نوار امروزه ما امروز جنبست می شود یادآور می شویم این نوار از بازار کاروان بود طرف پژارکا سیم دروازه 108 و 109 مگزینی خلیفه دبی.